Салому алейкум, сози ака, хуби, саломатӣ, хубай? Ина бихаб, ака, я хидат. Салому алейкум, брат. Янч хуб, саломатӣ, хубай? Ина я ака телефони хидат ва телефон ина я акамон. Кора хубан, ака? Ма тарафтан хуб. Телефони Samsung A55 овардем, память 128, 256, цвети фиолетовый, тёмно-синий, любой намуд цвет ҳаста, метавонед ки заказ кунед. Телефони Samsung A55 и акамон харидорӣ кардагиян. Худо хоҳад, ду акамон 128 ага, я акамон телефони А55 цвети фиолет харидорӣ кардагиян ва мебинем, ки ай подарка якаомон чӣ мебурояд. Ай магазин мо кас телефон харидорӣ мекунад, соҳиби ҳамхели подаркаҳо мешавад. Хуб, худ, ака, кадом территория омадӣ? Красный Пахра. Красная Пахра омадагиай. Чанд сом гирифти, ака, телефона? 33 000. 33 000 рубл гирифтагиам, плюси яксола гарантия магазин Реалфон. Як та дига подарка мекушояни акамон, подаркаш чӣ мебурояд? Хуб, Samsung A55 дар ин комплектатсияш фақат кабел Type-C ба Type-C мешавад, экранаш 120 Гц AMOLED кор мекунад, дуруни обда бемалол кор мекунад ва телефон бошад, ҷои зарядкаш Type-C, колонкаш iPhone фақат мехонад. Ва подаркаи акамон биромад якта наушники беспроводной. Мана, якта наушники беспроводной. Ина, брат, рӯзои нағза истифода кунӣ. Ина, ин наушник айхирд, ака, ниёзи ака, ака полностью хита ҷавоб метиҳ, ака. Хуб, ака, ва ака дигамон боша, акамон 6 моҳ пеш мо чӣ гирифта буди, ака? Ина телефони А55 6 моҳ пеш гирифтагиян ба нархи 31 000 рубл ва ҳозир боша ба нархи чанд сом? 28 000. Ва ҳозир боша ба нархи 28 000 рубл телефон гирифтагиян, ки арзон шидагиай Samsung А55. Хай, характеристикаша гуфтам, мебинем, ки подарка акамон чӣ мебурояд. Биги, биги, ака, бой чӣ кор намекунем охир? Биги, баъд тоғриш мекунем охир. Ака мега, ма гирифтам уже. Биё, биё, ака, ма бикушом. Хоб, худ, ака, кадом тараф омадӣ? Ай Балашиха. Ина хиди Балашиха омадаги акамон. Ай подаркаи акамон якта колонкаи барафон омад. Ина, брат, узои нағза истифода кунӣ. Э, акамон боша, гуфтан рӯи ман нишон атем, хароша нишон наметиҳем. Биги, ака, подарката. Хоб, худтон, ака, кадом тараф омаден? Ай Мытищи. Ай Мытищи. Ина ай Мытищи, Балашиха, аз тарафи Красная Пахра омадагӣ, телефон гирифтаган. Ай подаркаи акамон боша якта наушники беспроводной. Ина, ака, рӯзои нағза истифода кунед. Раҳмат барои харидорӣ карданатон. Шумо ҳам метавонед, ки телефон заказ кунед. Доставка ба ҳама областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем.